таҳлилу баррасии масоили имрӯзи зиндагӣ, диди тозаи ба ҷараёни рӯзгор, назарсанҷӣ дар ҳама соҳаҳо, таҳқиқу бозкушоии мавзуоти муҳими рӯз дар барномаи ҳамсадо. Садое ки навояш дардошност. салом шунавандагони азиз, барномаи ҳамсадост тақдими шумо аз радиои садои душанбе. мавзӯи имрӯзаи барнома масъулияти шаҳрнишинӣ ва иҷрои талаботҳои он. моро ҳамроҳ бошед. ин садоест ки аз соатҳои 1-2 шаб то субҳ дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахти кишвар шаҳри Душанбе метавон онро шунид. он нидои рафти покории роҳу кӯчаҳо мебошад ки аз тарафи бонувони тамизкор аз поси шаб шурӯъ мегардад. дар ин вақти шаб қариб ҳамаи мо дар канори фарзандон ва дар хоби нозем. аммо бонувони масъули қидаҳои роҳу кӯча ва боғу маконҳои фарҳангӣ аз рӯи масъулият ба тоза намудани ифлосиҳои ҷойгашти сокинону меҳмонони пойтахт машғуланд. мо аҳли эҷоди шабакаи садои Душанбе тасмим гирифтем ки як субҳ бонувони тамизкори қидаи хиёбони Исмоили Сомонӣ ва ҳофизи Шерозии раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Исмоили Сомониро ҳамроҳӣ кунем ва огоҳ шавем ки сокинону меҳмонони пойтахт зимни сайру гашти шабона дар роҳу кӯчаҳо чӣ мепартоянд. он зарфу боқимондаҳои донаи офтобпараст ва яхмоз ки мушоҳида кардем таъбамонро хира намуд ва дар хусуси заҳмати ин бонвон ва масъулияти шаҳрнишинӣ бархе аз сокинони Душанбешаҳр андеша намудем. саркори минтақаҳои зикршуда Нигина Ҳалимова бошад, ҳамроҳи дигар бонвон ифлосиҳоро тоза намуда шикояте ҳам намекарданд. номбурда зимни суҳбат танҳо гуфт ки тоза намудани роҳу кӯчаҳо вазифаи онҳост, аммо сокинони пойтахт ҳам каме ба заҳмати онҳо эҳтирому қадр гузоранд боз беҳтар мебуд. вазифаи мо тоза нигоҳ доштани шаҳр не ки масъулияти ваё тозагиро нигоҳ кардане ки кори инора қадр кунанд. мутаассифона ҳамин шаҳрвандое ки хай зарфи пластикӣ боша осонтар, лекин ҳамин пичоқи офтобпарасте ки мепартоянд болои сафолакҳои роҳ да кори ҳамин занҳои роҳрӯбра хела мушкил мекунад. аз ҳамин сабаб мо хоҳиш мекунем ҳамин шаҳрвандо ки ба тозагӣ риоя кунанд ки шаҳри мо да бине ки чанд қадр меҳмонон мебиёнд аз тамоми ҷаҳон ки ваё шабу рӯз дар роҳанд вай ки ваёро мепартоянд ино тоза мекунанд вай чӣ мисол масъулиятай и ҳар кас бояд виҷдонаш қатъи кор кунад. ҳамин сабаб хоҳиш мекунем ки ҳамин шаҳрвандо ба тозагӣ риоя кунанд. шунавандаи азиз, агар рости гапро гӯем, барои мо дар соатҳои 3-4 субҳ ба назди ин бонувони заҳматкаш омадан хеле мушкил афтод, зеро реҷаи хоби ҳаррӯзаро дигар кардем, вале мақсади пешгирифта моро ба ин амал водор намуд. аз заҳмати бонувони роҳрӯ бештар огоҳ гардидем. ҳамчунин бароямон маълум гардид ки на ҳама сокинону меҳмонони пойтахт масъулияти шаҳрнишиниашонро риоя мекунанд. собиқадор Шириншоҳ Амиршоев ки субҳ дар боғи парчами миллӣ ба сайру гашт машғул буд, зимни суҳбат аз рафтори қисме аз шаҳрвандон нисбат ба муҳити пойтахт изҳори нигаронӣ намуд. ҳар як инсон бояд андешаи худша бояд донад ки аз хона ки баромадӣ дар қади кӯча офтобпараста нахӯрӣ, дигар нахӯрӣ, туф накунӣ дар ҳар ҷо. партофтан хуб нест. на аз рӯи исломӣ, на рӯи ухравӣ. агар нигоҳ кунем дар намуд мебинем ҳамин хел тозаву хушрӯ ҳамин хел омада дар боғҳо дар дигар кӯчаҳо мешинанд, офтобпарастҳо дар дастшунанд, ҳамаи тайпо ҳамашона ифлос мекунанд. ина намедонам ки онҳо чӣ хел таълим гирифтан, дар куҷо хондан, чӣ хел кардан. барои ҳамин илтимос мекунам ҳар як шаҳрванд ки ҳар як ҷои қадам задӣ бояд ҳамаҷо тоза бошад. бояд ҳар як инсон андешаи дур кунад ки ҳамин тозагӣ барои кия хуб, барои худмон. на ин ки дар боғҳо, дар қубурҳои обгузар, дар дигар ҷо, дар каналҳо ҳамаи чиза мепартоем. ин аз рӯи че? аз рӯи нофаҳмимон. нахо инсон ҳамин хел бошад ки куҷое расид ҳамин ҳар чиза партояд. охир барои ҳамин партов дигар дар ҳар як қади кӯча якта партовҷӯгоҳ. охир бар ҳамон ҷода партои хубтар нест ки аз ҳамон ифлосӣ ва ҳамон касали одамон дар ҳамин шаб рӯзи афтобҳои гарма мисол чи инсоно нафаси тоза бигиранд хубтар нест. ҳамсуҳбатамон дуруст қайд кард ки партовҳо на танҳо дар боғу кӯчаҳо, балки дар қубурҳои обгузари канори роҳҳо низ хеле зиёд аст.
субҳи 7 август мо низ ҳангоми пайгирии мавзӯъ то расидан ба назди бонувони поккори хиёбонҳои Исмоили Сомонӣ ва ҳофизи Шерозии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар кӯчаи Қаҳорофи ноҳияи Фирдавсӣ, аниқтараш дар тахминан 150 метри қубури як тарафи роҳи мошингарди назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 ба ҷониби маркази қисмҳои эҳтиётии нақлиёт наздики 50 адад зарфҳои пластикӣ ҳисоб намудем. ҳамаи инро мо, шумо ва онҳо партофтаем, ки дар умум зебандаи сокини шаҳри зебои Душанбе нест. бонувони тамизкор инҳоро ҳам мегиранд, аммо давоми рӯз гумон аст ки мову шумо дигар зарфи холишудаи дастамонро ба ҷои онҳо напартоем. дуруст аст ки на дар ҳама ҷои лозима қуттиҳои партов гузошта шудааст, аммо ин асос шуда наметавонад ки мо зарфҳои нолозимро ба роҳу қубурҳо партоем. як чиз равшан аст ки агар дар ҳар қадам қуттии партов ҳам гузорем, нафареро ки масъулияти шаҳрнишиниро эҳсос накунад, аз амали доимияш гардонидан наметавонем. муовини сардори раёсати истифодабарии роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба ҳамин масъала аз рӯи санҷишу мушоҳидаҳои гузаронидааш равшанӣ андохт. متاسفانه شخصانی پیدا میشوند که قاعده هایی که برای تازه نگاه داشتن است آنها رعایت نمیکنند. برعکس با آنها بهانه ها پیش میارند که گویا کتی های برای پرتافتن مبلغ های زیادتی نیستند یا که مقدار آنها کم است. باید گفت که همه کتی هایی که در شهر گذاشته می شود از روی معیارهای معین گذاشته می شوند. بنابر همین هم فقط مسئولیت شهروندان آن است که همین فرض کردیم آفتابپرست است یا اینکه یگان نمودهای کمپیوترهای گوناگون است، کاغذهای گوناگون است یا اینکه آب نمی‌نوشند و همون ظرفهای پلاستیکی که در دست اونها است، همونا مسئولیت باید آورده در همونجا پرتویند، لیکن در خود ایستگاه نشسته آفتابپرست استعمال می‌کنند و همونا در همون پیش نشستگاه می‌پرتویند. حالا که در بری ایستگاه‌ها همین قطعی ها ماندگی است. аммо сокини пойтахт раҳматуллои одӣ набошад аз кам будани қуттиҳо дар канори роҳҳои мошингарду пиёдагар изҳори норозигӣ намуд. мавсуф мегӯяд ки ҳарчанд қоидаҳои масъулияти шаҳрнишиниро медонад, аммо ҳолатҳое мешаванд ки дар 100-200 метр масофа қуттӣ пайдо намекунем ва дар ин ҳолат пеш аз нишастан ба мусофирбар ки дар он баъзан бо зарфи даст нишастан ғайриимкон аст, маҷбуран онро ба ин ё он тараф мепартоем ва гоҳо онро то ба хона мебарем, ки ин хуб нест. намешавад ки мо ҳамун бақлашкара гирифта хона барем дадри маршрут кард. аҳён ба назар мерасад ҳамон ҳолатҳое шудааст ки ман шахсан ҳамон бақлашка ва чанд хӯроки сарироҳие ки гирифтам истеъмол кардам дар дохили сарафан то ҷое бурдам. ҳатто ҳолатҳое буд дар дохили маршрутка гирифтам бурдам ва дар ҳамон партовгоҳи назди хона партофтам. ҳамон хелат бисёр шава хуб мешава. бо ҳамин шаҳри мо тоза меша, бо як сайёҳо як хориҷӣ мебиёнд мебинанд тозагӣ хуб аст ва дар дигар ноҳияҳо ҳам хел боша, на дар шаҳри Душанбе дигар ноҳияҳо ҳам бояд бинанд. мебинем имрӯз масалан дар кӯчаҳои марказӣ ҳаст ҳамин гуна, вале кӯча ва пасткӯчаҳое ки дар баъзе ноҳияҳо дар дохили биноҳои истиқоматӣ бунёдшудааст ҳамин ҷойҳо нест. муъмин аслонов истиқоматкунандаи дигари шаҳри Душанбе ки чанд сол дар хориҷи кишвар будааст, аз таҷрибаи онҳо ёдовар шуда гуфт ки мавҷуд будани қуттиҳои хурд дар масофаи ҳар 50 метр ва рафтори дурусти сокинони он шаҳрҳо нисбат ба тозагии муҳит ӯро низ оҳиста ба риояи қоидаҳои шаҳрнишинӣ водор намуд. мехоҳам дар Душанбе низ қуттиҳои сарироҳӣ зиёд шаванд ва Душанбе боз ҳам зеботар гардад, илова намуд дар идома Аслон Муминов. ҳангоми ман дар Русия будам, дар як шаҳри майдак тозак чи якум бор рафтагӣ ман дар ҳайрат монда будам, чӣ қадр шаҳри тоза озода як ду бор одат кардагӣ худам ҳам мепартофтам. албатта шаҳрвандон мана ҳичӣ намегуфтанд, леки ҳамин хел нигоҳ мекарданд ки дар як миқдори 50 метр гӯем яктая ҳамин хел қуттича мондагӣ. як ду бор дидам худам ростӣ шарм доштам, дигар ҳар дофт мегирифтам ягон партовро дар партовгоҳ мепарстам. фикр мекунам ҳамин чиз бояд зиёдтар шавад, ҳар 50 метр 100 метр на танҳо дар маркази шаҳр Душанбе як тоз ба фикрам хуб мешуд дар ҳама ноҳияҳо ҳамина ҷорӣ кунанд то ин ки шаҳри мо зебо шавад. варзишгари Наврас Эмомалӣ Раҷабалӣ ки ҳар субҳ дар боғи парчами миллӣ ба обу тоби бадан машғул мешавад, ҳарчанд аз дастгоҳи сабт як андоза ҳарос дошт, тавонист фикрашро нисбат ба партовҳое ки дар атроф дида мешуд баён намояд.
صبح سحر هر روز به باغ پرچم ملی میآیم و میبینم که در اینجا بسیار پرتوها میشد که آدمان با سیر و گشت میان و پرتوهای خودشون در اینجا میپرتویند و این طبیعت مرا خیره میکنند. من میخواستم که همین آدما ظرفیشون رو در پرتوگاه‌ها پرتویند. یک حالت حزن‌انگیز دیگر را چند روز پیش در باغ تازه بنیاد فرهنگی فراغتی به نام احمد دانش پایتخت مملکت مشاهده نموده بودیم و همین باعث گردید که به موضوع مسئولیت شهرنشینی و فعالیت بانوان تمیزکار توجه نماییم. ساکنان زیاد و مهمانان خارجی در نشستگاه‌های باغ و اطراف فواره‌ها قرار داشتند، اما قریب نزد تمام نشستگاه‌ها از باقی‌مانده‌های دانه آفتابپرست سفید و سیاهی می‌کرد. نشانه از مسئولیت شهرنشینی دیدن نمی‌شد. درست است که نه همه چنین رفتار میکنند، اما برای یک مهمان خارجی این اهمیت ندارد. او از این حالت نسبت به ما خلاصه عمومی میبرد. بگذار ما برای سیاحان و مهمانان ظاهرپرستی نکنیم، اما مسئولیت شهرنشینی و وجدانی خود را اجرا نماییم. شنوندگان گرامی، اینجا برنامه نوبتی همصدا به آخر میرسد. برنامه را شاهیان منصور آماده نمود. اگر ذره پهلوهای موضوع انتخاب کرده را کشاده به شما تاثیرات بخشیده باشیم، شاد خواهیم شد. برنامه‌های دیگری شبکه صدای دوشنبه ادامه دارند. با موج 102.2 FM بمانید. تحلیل و بررسی مسائل امروز زندگی، دیدی تازه به جریان روزگار، نظرسنجی در همه ساحه‌ها، تحقیق و بازگشایی موضوعات مهم روز در برنامه همصدا. صدایی که نوایش دردآشناست.